ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб, ҳама каса хушомадед ба канали Харида Фурӯш ТВ. Дар навори имрӯза якчанд эълонҳои нав ба мо равон кардагиянд, пешниҳоди шумо мегардонем. Агар шумо ҳам хона, мошин чизе барои фурӯш дошта бошед, пешниҳод кунед, дар навори оянда ҳатман реклама мекунем. Рафтем. ассалому алайкум дӯстон, мо дар қитъаи ду қарор дорем, шаҳри Кӯбок, маҳаллаи Меҳрубон. ина дӯстон хона гирди хона полноси забор гирифтаги азиз, полноси забор. иҷара нархш қиматаи неки хона арзон дӯстон азиз, нигоҳ кунед. Ина дарвоза чор тараф маҳкам, дар этаж якум се дар хона, дар этаж дуюм се дар хона, банява ҳуҷҷатхонаи дарона далчи нигоҳ кунед. 1 2 3 се хонаи 3 ба 4 банява кӯхони банява ҳуҷҷатхона аст азиз. ина хонаи якум, хонаи дуюм дӯстон, хонаи сеюм дӯстон, баня ва ҳуҷҷатхона дӯстон. дуюм этаж меравем. Этажи ду, як хонаи 3 ба 4, як хонаи 3 ба 4, як хонаи 9 ба 3 дӯстони азиз дорад. Ина марҳамат. Ай боло навортон кардем проекти фасон шуд. У тараф дӯстон дарвозаи клуб бо худалон мактаби президентӣ. Нархаш 400,000 сум бо арзон меравад. 4 сотиқ об, свет, мактаб, масҷид ҳамаш ҳаст.